wonderforce.com. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Афғоно, 2.5 сотиқ замин, 3 дар хона, об, свет доимӣ ҳаст ва касоне ки деҳқоне ина замина мегирӣ, сабзӣ мекорӣ, карчука мекорӣ, ба зимистона захира ина замин. Туалет, баня ҳаст. Документам дорад, документош 100% бутан. касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. ина бародарон нигоҳ курпачарам ҳаст, ҳамаи чизеш ҳаст. хонаҳои замонавиянд. нархаш 350,000 сомонӣ, 350,000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. ина люстрам доштааст, люстр. мегузарем ба эълони навбатӣ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали таҷик хариду фурӯш. ҳатман дар ин канал подписатсия кунед ва ҳам зангулача мебурад, зангулачаро бозкунед. дар ин видео классро фаромӯш накунед. касоне ки хонаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ ва ғайраҳо доранд, ҳатман дар рақамҳои мо дар WhatsApp равон кунанд. мо бепул реклама мекунем, бепул. ҳатман видеоро падилитсия кунед. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ашт, ноҳияи Дӯстӣ, 15 сотиқ замин, 15 сотиқ замин, 4 дар хона. ина бародарон худтон бинед хонаҳоро. веранд ҳам доштааст. ҳама чиз замонавӣ. об, свет доимӣ ҳаст. документ дорад. туалет, баня ҳаст. хонаҳо барои зиндагӣ кардана 100% мешавад. ина бародарон худтон бинед. шифонирам доштааст, шифонир. касоне ки харидоре ина дutta антенни баробарист ки доштааст, дutta. касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нархаш 550,000 сомонӣ, 550,000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо арзон мекунад. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Восеъ, 4 сотиқ замин, 4 дар хона, об, свет доимӣ ҳаст. документош 100%. ремонташ нормале, дар хона зиндагӣ карда мешавад. баня, туалет ҳаст. касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. и бародар мега бо аҳлишан мешавад. ира занг мезанед, аз худаш мепурсед. нархаш 100,000 сомонӣ. нархаш 100,000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо иншоалло арзон мекунад и бародар. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Данғара, деҳаи Саргазон, 9 сотиқ замин, 6 дар хона. ина бародарон худтон хонаҳоро бинед. веранд ҳам дорад. кришаҳош беҳтаринанд. ина тамошо кунед. об, свет доимӣ ҳаст. туалет, баня ҳаст. документош 100% бутан. касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нархаш 130,000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, ноҳияи Кушониён, 4 сотиқ замин, 2 дар хона, об, свет доимӣ ҳаст. ина бародарон хонаҳоро худтон бинед. хонаҳои хубанд. ягон камбудӣ надорад. хонаҳо беҳтаринанд иншаалло. баня, туалет ҳаст. документам дорад. ҳамаи шароиташ ҳаста. касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 120,000 сомонӣ, 120,000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 6 сотиқ замин,
3 дар хона, об свет дар наздикиш, бания туалет дар ҳами дуруни ҳами коробкаи хона дар дуруни ҳамиҷа ҷойгир мебошад. Документош 100% бутанд. аз роҳи калон 100 метр дур мебошад. дар наздикиш мактаб ҳаст. ина бародарон харидор боше гире мақсад кришаша бичаспоне, дара трезера мечаспони қоидави зиндагӣ мекунӣ. И бародар мега касоне ки харидоранд занг занад бо маслиҳат мекунем. ина бародарон касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нархаш 115 000 сомонӣ, 115 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Варзоб, деҳаи Ҷангалак, 7 сотиқ замин, 4 дар хона, об свет доимӣ ҳаст. ина бародарон бохша бинед. об свет ҳаст, документ дорад, туалет бания ҳаст. хай касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нархаш 20 000 сомонӣ, 20 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед.